дарвозаи асосии даромадгоҳи ноҳияи балҷувони вилояти хатлон дар доираи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ин ноҳияи баландкӯҳи мамлакат ба истифода дода шуд. дарвозаи даромадгоҳи ноҳияро намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон ва ноҳияи балҷувон ифтитоҳ намуданд. зимни ба истифода додани иншооти навсохташуда таъкид шуд ки дарвозаи даромадгоҳ аз самти деҳоти кангурти ноҳияи Темурмалик бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ бунёд шудааст. дарвоза бо сифати баланди меъморӣ ва нақшу нигори миллӣ қомат афрохтааст. дар шафати дарвоза майдони замонавии вобасташуда низ сохта шуда, ин ҷо ба макони зебо табдил дода шуд. корҳои сохтмонӣ дар иншоот моҳи феврали соли 2019 оғоз гардида, имрӯз бо сифати баланд мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар ин ҷо барои дар шароити мусоид фаъолият кардани кормандони бозрасии давлатии автомобилии ноҳия бинои хурд низ бунёд гардид. иншооти нав дар доираи эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сохта ба истифода дода шуд. дар ин рӯз дар маркази ноҳияи Балҷувон бинои маҷмааи хизматрасонии Балҷувон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. бинои маҷмааи хизматрасонии Балҷувон аз ҷониби соҳибкор Шӯҳрат Тешаев дар доираи эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сохта ба истифода дода шудааст. мувофиқи лоиҳа бино аз 3 ошёна иборат буда, бо тарҳи муосир ва бо сифати баланд бунёд ёфтааст. имрӯз шодиву хурсандии мардуми ноҳияи Балҷувон ҳадду канор надорад, зеро ки имрӯз бо қадами пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Балҷувон симои худро дигар кардааст. хурсандибахш аст ки имрӯз бо дастгириҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат ҳамон Балҷувон ба яке аз ноҳияҳои зебоманзари диёр табдил ёфтааст. дар асоси сиёсати пешгирифтаи президенти азизамон мо иқдом гирифтем ки дар ноҳия маҷмӯаи хизматрасониро сохта ба истифода диҳем. дар маҷмӯаи хизматрасонӣ мо мағозаи савдо, кошонаи ҳусн, меҳмонхона барои сайёҳон ва ошхона ҷойгир аст. дар ошёнаи якум мағозаи фурӯши хӯрока кошонаи ҳусн ки дорои тамоми шароит мебошад ҷойгир аст. дар кошонаи ҳусн 2 нафар бо ҷои кор таъмин карда шуда ба мардум хизмат мерасонанд. дар ошёнаи дуюм ошхона, дар ошёнаи сеюми бино бошад меҳмонхона барои сайёҳон мавҷуд аст. сокинон изҳор медоранд ки дар маркази ноҳия чунин маркази хизматрасонӣ мавҷуд набуд. дар мағозаи фурӯш маводи хӯрока ва дигар ашёи рӯзгор ба сокинон дар шароити муосир ва сатҳи баланди хизматрасонӣ пешниҳод карда мешавад. имрӯз дар маркази ноҳияи Балҷувон маҷмӯаи хизматрасонии Балҷувон сохта ба истифода дода шуд ки ин аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Тешаев Шӯҳратҷон ба истифода дода шудааст ки ин 15 ҷойи корӣ ташкил гардидааст. мо имрӯз хурсанд аз он ҳастем ки дар маркази ноҳияи Балҷувон чунин иншоот ба истифода дода шудааст. миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки пайваста соҳибкоронро дар ҷодаи баланд бардоштан ва обод намудани ватани худ дастгирӣ менамояд. меҳмонхона аз хонаҳои якҳуҷрадор ва дуҳуҷрадор иборат буда, барои қабули меҳмонон ҳама шароити лозимаро доро мебошанд. дар маҷмӯъ дар маҷмааи хизматрасонии Балҷувон зиёда аз 20 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин карда шудаанд. бо ба фаъолият оғоз кардани маҷмааи хизматрасонии Балҷувон дар маркази ноҳия, сокинон бо маводи босифати хӯрока дастрасӣ пайдо мекунанд. дар шафати маҷмааи хизматрасонии Балҷувон дар маркази ноҳияи Балҷувон майдончаи нави замонавӣ ба истифода дода шуд. майдончаи варзишӣ барои бозии футбол, волейбол ва баскетбол пешбинӣ шудааст. то имрӯз дар маркази ноҳияи Балҷувон ин гуна иншооти муосири варзишӣ фаъолият намекард ва ҷавонон дар ҷои номувофиқ ба варзиш машғул мешуданд. мо дар вақташ чунин майдончаи варзишӣ надоштем ва имрӯз шукрона аз пешвои муаззами миллат мекунем ки ба мо ҷавонон чунин майдончаи варзишӣ сохта ба истифода доданд. ва мо ҷавонон бояд дар пайравони пешвои миллат бошем ва дар мусобиқаҳо иштирок намуда парчами тоҷикистони худро баланд бардорем. то ин вақт мо дар сангҳо бозӣ мекардем ва шукрона аз он мекунем ки чунин майдончаи варзишӣ ба мо тақдим намуданд. мо шукргузор ҳастем аз пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон.
майдончаи варзишӣ бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ сохта шуда дар он барои ба варзиш машғул шудани ҷавонон шароити арзанда муҳайё карда шуд. Бояд таъкид намуд ки давоми солҳои соҳибистиқлолии мамлакат маркази ноҳияи Балҷувон бо бунёд шудани иншооти гуногун таъинот ободу зебо гардида симои ноҳия имрӯз куллан тағйир ёфтааст. Пас аз сохта ба истифода додани майдончаи варзишӣ ҷавонону наврасон бештар ба варзиш машғул хоҳанд шуд. худи ҳамин рӯз дар ҷамоати деҳоти сарихосори ноҳияи Балҷувон филиали муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 19 ба истифода дода шуд. бинои филиали муассисаи таълимӣ бо маблағгузории вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шудааст. мувофиқи лоиҳа филиали муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 19 аз 4 синфхона иборат мебошад. синфхонаҳо бо мизу курсӣ ва аёниятҳои дарсӣ муҷаҳҳаз гардонда шудаанд. хонандагон дар мактаби нави замонавӣ таҳсил карданро солҳои зиёд орзу мекарданд. хушбахтона ин орзуи онҳо имрӯз бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардид. то ин вақт хонандагон аз нарасидани ҷои нишаст танқисӣ мекашиданд ва дар бинои ноободу таъмирталаб ба таълим фаро гирифта шуда буданд. бинои филиали муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 19 дар деҳаи дурдасти ноҳияи Балҷувон бо афзоиш ёфтани шумораи хонандагон сохта шудааст. хонандагон соли нави хонишро дар синфхонаҳои наву замонавӣ ва бо таҷҳизоти зарурии таълим муҷаҳҳаз пешвоз мегиранд ва аз ин пас дар шароити муосир ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. сол ба сол дар ноҳияи Балҷувон бо сохта ба истифода додани бинои мактабҳои нав ва бунёди синфхонаҳои иловагӣ норасоии ҷои нишасти хонандагон аз байн рафта истодааст. пас аз ба истифода супурдани бинои филиали муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 19 сифати таълим беҳтар мегардад.